рӯзи 2 январ полиси Русия дар минтақаи мухтори Ханти-Мансийск як гурбаи ҷангалии ҷавонро боздошт намуд. Бар пояи гузориши Вазорати корҳои дохилии Русия, ин гурбаи ҷангалӣ ё ба забони русӣ рис ба минтақаи зисти мардум наздик шудааст ва сокинон ба полис хабар доданд. Пешбинӣ мешавад, ки ин ҷонвари ваҳшӣ 10 рӯзро дар боздошт сипарӣ намуда, баъди ваксинатсия ба табиат бармегардад. Зимнан тибқи ҳисобҳои созмонҳои ҳифзи олами ваҳшӣ соли 2013 дар Русия наздик ба 22510 гурбаи ҷангалӣ ба сар мебурд ва шумораи он мавриди нигаронӣ набуд. Хватит надо.